нишасти матбуотии сафири фавқулода ва мухтори Русия дар Тоҷикистон Игор Лякин Фролов дар сафоратхонаи ин кишвар дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. дар ин нишасти матбуотӣ ки хабарнигорони расонаҳои дохиливу хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат доштанд, хабарнигорон доир ба масоили гуногун суол доданд. Радиои Озодӣ аз ҷумла аз ҷаноби сафир доир ба масъалаи баҳси ҷониби Тоҷикистон ва Русия дар масъалаи парвозҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ пурсон шуд. Игор Лякин Фролов дар робита ба баҳси ахири миёни Тоҷикистон ва Русия дар робита ба парвози ширкатҳои ҳавопаймоӣ гуфт, масъалаи асли қазияи мазкур ин манфиатҳои тиҷоратӣ аст ки сар заданд ва боиси нофаҳмиҳо дар миёни ду кишвар шудаанд. ҷаноби сафир бо таъкиди он ки навбати аввали гуфтугӯҳо миёни вазорати нақлиёти Тоҷикистон ва вазорати нақлиёти Русия дар ин робита бенатиҷа анҷом ёфт, гуфт ҷонибҳо, яъне манзур Тоҷикистону Русия зарфияте доранд ки ин гуна масъаларо бо роҳи мусолиматомез ҳал кунанд. Прошел первый раунд консультаций. давраи аввали музокирот дар ин робита бенатиҷа анҷом ёфт. инҷо албатта баъзе манфиатҳои тиҷоратӣ рӯ заданд, вале музокирот бояд идома ёбад ва манфиатҳои ду ҷониб Русия ва Тоҷикистон бояд ба инобат гирифта шавад. имкониятҳои мо барои даст ёфтан ба созиш тамом нашудаанд. мо шарикони стратегӣ ҳастем ва бояд роҳҳои ҳалли бурунрафт аз ин ҳолатро ҷустуҷӯ кунем. Обеих сторон, и Таджикистана, и Российской Федерации. ҳамчунин дар ин нишасти хабарнигорон аз ҷаноби сафир дар робита ба тақдири минбаъдаи фурудгоҳи ҳарби ҳавоии айнӣ дар канори шаҳри Душанбе пурсон шуданд ва ҷаноби сафир афзуд ки Русия ҳавасманд аст бо ҷониби Тоҷикистон якҷоя ин фурудгоҳи ҳарбиро истифода кунад ва дар ҳоли ҳозир ба гуфтаи сафир матни як созишномаи байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Русия дар робита ба истифодаи якҷояи фурудгоҳи айнӣ аллакай омода аст ва дар ҳолати мувофиқа бо ҷонибҳо қарор дорад. Этот вопрос рассматривается. Интерес со стороны Российской Федерации был выражен. мо ҳавасмандии Русияро ҷиҳати истифодаи муштарак ва ё инфиродии фурудгоҳи ҳарбии айниро ба ҳукумати Тоҷикистон иброз доштем. ин ҳавасмандии мо ба пойгоҳи 201 вобаста аст, чунки ин пойгоҳ ба нерӯи ҳарбии ҳавоӣ эҳтиёҷ дорад. дар ҳоли ҳозир 4 чархболи ҷангӣ дар ин фурудгоҳ мустақарранд ки ба пойгоҳи 201 тобеъ ҳастанд. ин чархболҳо мутобиқи вазифаҳои пойгоҳи низомии 201 истифода мешаванд. Перед 201 базой. дар ин нишаст ҳамчунин худи сафир дар робита ба масоили иқтисодӣ низ дахл кард. ӯ аз ҷумла гуфт ҳанӯз ҳам масъалаи пардохти қарзи нерӯгоҳи Сангтуда ки бо сармояи Русия дар Тоҷикистон сохта шудааст ҳал нашудааст ва ҳамоно ширкати барқи тоҷик ба таври системавӣ пули барқи ин тавлид кардаи ин нерӯгоҳро пардохт намекунад. ҳамчунон сафир дар робита ба мизони баланди андозҳо дар Тоҷикистон гуфта гузашт ва ба гуфтаи сафир ширкатҳои русӣ дар Тоҷикистон аз мизони баланди андози Тоҷикистон азият мекашанд то ҳадде ки даромади онҳо аз андози пардохт мекардашон гоҳо камтар аст. сафир гуфт дар робита ба ин мавзӯъ дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалагузорӣ карданд ва умедворанд ҷониби Тоҷикистон дар ин робита чораҳое хоҳад андешид. Абдулло Ашуров, Шодмони Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе.